куштини кангар ина баъд наврӯзу тамом шуд. Ҳама бо гӯштинома нав одам ҷамъ шудиста. Вале и тору пури одам аисо нав вале бо одам омадиста. Ина мошини солимо я дат камаз янам хеле дат зил меган камаз меган. Вақти уш камаза и зила уш камаза чия солима хай гӯштингиро до барор хоҳане бардоро ба хотири ами кази кангар тай ва ғарибӣ тамошо кеса ама лайки бепала бизанед акан лайкоро бизанед репост кунед ба дӯстотон рӯй кунед кеми мардум тамошо кунад роҳат канада инеҷада ҳама яке гӯштингиро тайёр шудестиян унҷа бояд дакату палас малас партоям ана қай бароро иқбол оврум хоне